Ман Раҳмонова Фотима модари танҳо ду фарзанд дорам. Духтари Кални Маъюбай ношнаво, намешнава, гап зада наметуна. И духтари дуюмгим 15-солаҳай. Ай дусолагиш ин 2 сола буд ки шавҳарам рафт раст як марди корӣ мерам гуфт. Дигар рафт ҳам хеле бедарак шид. Не ҷангу ҷанҷол, бе ҷангу ҷанҷол рафт гуфт кор мекунем, хай замин мегирем, хона мекунем. Рафт дигар ами як моҳ 2 моҳ аввал сум рӯя кард, ами хеле чӣ, баъди ами 2 моҳ дигар бедарак шид. Чанд қап пурсидем, то ҳоҷи мепурсам, ягон адрес наёфтам. Намедонам ки зиндаҳай, мурдаҳай, на зиндаша, на мурдаш. Чӣ ном дорад шавҳартон? Шавҳарам Али ном дошт. Фамилияш Гулов буд, Айкулов буд. Москва рафта буд. Москва рафта буд. Ҳамон Чаро дар хонаи падару модари шавҳаратон зиндагӣ накардед? Охи падар модар надошт. Иш 7 сола буду, иш 2 сола будам. Азобое кашидам ки наметувонам азобура. Ина 13 солае ки дар ва дар мегардам. Дар хонаи додар истодам, дар хонаи дугуна истодам. Чанд мешавад ина иҷа уҷа, ина бо иҷа мехезам. Ина синфи наҳай духтари майдакӣ кани кулшава бо чӣ мерам. Железин дар рожинда як хешм бо ӯам квартирантай. Гуфт бё қатем шӣ барое ки инҷа чойпой мебарам, маршрутковода чой мебарам мефурӯшам. ҳозир ба сетков мебарам, уҷа коляска дар хонаи я занакай ва бор хуч карда наметунам дигар. Гуфт уҷа шаҳрай, баъд амурай поезд фурӯш хай маршрутка пулӣ намекунӣ. Зиндагитонро ба ҳамин чойфурӯшӣ? Ба нами чойфурӯшӣ нами 15 сум меёбам, ба худо 15 суму 20 суму 10 суму 7 сум меёбам. рӯзе мешава ман 7 сум қатӣ омадам. 5 сумша раҳпулӣ мекунам. Инҷа дар ӯ шаҳр будам, 7 сум меёфтам, 10 сум меёфтам, раҳпулӣ намекардам. Ина иҷа агар 7 сум биёбам, 5 сумша раҳпулӣ мекунам, 2 сум меёрам. Хай ҳамун 10 сума як рӯз ордиш мехарам, 2 нун мешава. Як рӯз дигар 10 сума 5 сумша картишка мехарам, 5 сумша пиёз мехарам. Ба худо ки ин ҳамин нуна инамтари рӯз мешидаст бурда. Рӯғани 750 грамма мехарам. 1 литра рӯған харида наметунам. 18 сол шид биёмон иҷораам, 18 сол. 18 сол, да 18 сол ман рафтам ҳама ҷо. Иҷас мерам, ушнам рӯй мекунад. Уҷас мерам мегӯяд хеле дамо, хеле ёрдамо наметунем. Ҳамаро фурӯхтам, надорам дигар чӣ. Инами паласи чоркӯпачайга дорам тамом. Як соати хизмин бутан дар як ҷо худам ой деволаш мен хунам ки надодам. Манам як соати хизмин дар ин розиём. Ки безор шидам, аҷ даруда рафтам ба ханам. Хай ами соҳибкоро, ами ҳоҷиё, ами чиё хоҳиш дорам ки хоҳиш мекунам ки ягон кӯмакам кунанд. Пулияй, молияй. Як соати хизмин тан шукр мекунам. Безор шидам ис рафтан квартира ва квартира. ман Муҳибова Гулбаҳор сокини деҳаи Шайнак мебошам. Апай Фотимаро дер боз яки 4 сол шид амиҷа мешина дар садики коҳна мешиносам. Шароиташ бениҳоят сахтай. Фарзандош якташ солим нестанд, хай касалиянд, якташ талабаанд. И бача надора, шавҳар надора. Шароитош қине. Фақат ман ай шароит ё тез омада хабар мегирам. Бениҳоят шароитшон қинай. ҷои зисти зиндагонишон ами хел намай, фақат хинукай. Тамоман алови шароит надоранд ки дар зимистон ягон кӯмир алов кунанд, хинук мехӯранд, бесветиё мешава. Фақат мо меоем нигаҳ мекунем, ам хел ё бечораам хел дар шароити қин зиндагӣ мекунанд. илтимос мекунам ки касе ки хайрхоҳай ами апара ёрдам куна ки бениҳоят шароитиш қинай. Ки як хел вақт ки миём мега ки мо чой нахӯрдем, абед накардем, дилам месӯзаш, бовар кун тамоман шароитиш қинай ами апара. Хай ёрдамиш кунем.
5 سال شد آوره های در بدر خونه و در ندارن بچه هم ندارن که اقلش هم یه بچه هم میشید که یاردمش میکرد شوهرم نداره خودشم حاضی درمند شده به حد شرایطاش قینه من بسیار وقت شاهد این زندگی یا میبینم که بسیار وقت دختری کلانش به حد خیلی کسل میشوه که وقتش میشوه که امورا یک تبلت کنه میوه که امورا مثال بخره بتیه که امو ای جوگاش بخیزه خیلی با یگان روز خداوند با شما را برای خیرای کردگیتون در نامه اعمالتون می نویسه یاردم کنیم اپره التیماس